дуруди худо ба шумо дӯстони азиз, мо дар сафар ҳастем. Нигаҳ кунед, бачаҳое ки дар Тоҷикистон масъалаи оғозмед, масъалаи умумии сарчаспунӣ, бачаҳои мо дар отпуска буданд, омадан занг зане, биё иншаллоҳ ҷарроҳӣ мекунем. Бачаҳое ки ҳоз дар WhatsApp ма надида сода, яъне дар WhatsApp оғозмеди Тоҷикистон, биёед кадмед ки дамо ҷарроҳӣ карда будем барои плазма, барои дуюм этап, сеюм этаптон, биёед бародаро, рақамо дар экран, ин рақамои мақсад 85-70 ин Россия, ин 65-65 Тоҷикистон занг бизанед. Адреси мо дар кӯчаи Бохтар 48, яъне пеши ҳами ҳайкали Исмоили Сомонӣ ёки рӯпарои Бифа-центр, клиника Ахвар, ҳамонҷа меоед, дар ҳамонҷа чи аст ҷои мухчаспунӣ мо. омаде аз уин бобоҷон ҳатман занг бизанед, суҳбат кунед, иншоаллоҳ шуморо скита мекунад. Душанбе аст, Россия аст, тамоми Россия паштиёзи ҳастай, дар Душанбе ҳам ҳастанд. Оғозмед, худо нигаҳдор. Илтимос лайк, комментария фаромӯш накунед. Таджикистан, замирает сердце, душа поет о красоте твоей. Таджикистан. Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Оғозмед кай мебиёри бобоҷон мӯи сарчаспунӣ ба ватана, ба Тоҷикистон. Алҳамдулиллах омадем дар центри Душанбе ҳамроҳи меҳмонҳо истодагием. Салам алейкум, ребята. Как видите, мы в Таджикистане, в столице города Душанбе. Здесь мы решили открыть свою клинику Оғозмед, потому что очень много спросов были. Спросили, когда вы открываете в Душанбе, когда в Таджикистане. Вот, решили здесь открыть свою клинику, филиал Оғозмед. Таджикистан, Душанбе, всем ассаламу алейкум. Наконец-то в вашем городе тоже есть наш филиал Оғозмеда. Так что всех лысых или у кого проблема с бородой, ждем в Оғозмеде, в городе Душанбе. Хуб дӯстони азиз, ба ҳамон хотир ҳозир мо мерем клиникаи Ахвар ки мо қатъиш иншоаллоҳ ҳамкория сар кардем. Шуморо клиникаро нишон метем, видеоро то охир тамошо кунед, рақамо барои занг задан аз ҳамоли записа сар кунед, занг бизанед, худм ҷавоб метем дар хизмати шумо. бобоҷон ашода. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. Тамошо кунед. Всем салам алейкум, ребята. Добро пожаловать в нашу клинику Оғозмед в городе Душанбе. Ребята, у нас очень много спроса было из Таджикистана. Вот, наконец-то мы открываем свой филиал клиника Оғозмед в Таджикистане, именно в городе Душанбе. беҳад муроҷиат буд ки бобоҷон кай ҳами Оғозмед мӯи сарчаспунӣ дар Тоҷикистон мешавад. Дар дохили Душанбе, дар центр, дар дили Душанбе кушода шид балнисаи Оғозмед. ҳамроҳи мо ҳастай Кемал бародар, яке аз намояндагони ширкат ва генерал директор Ҷамшед бародар ва бародаре ҳастанд ки паси экран нишон дода наметунам. Ба дили пур аз ҳозире ки ҳамин навора диди запса сар кунед, дар гиҷо чихел кадам нарх навоша, ҳамаша нархномаша худом мефаҳмонам ба телефон шуморо. Рӯзҳои наздик ҷарроҳия мо сар мекунем. Так что у кого проблема с лысиной или не растет борода, можете спокойно записаться в нашу клинику Оғозмед, именно в Душанбе. Здесь номера выйдет. А пока пойдемте клинику посмотрим. ассалому алейкум дӯстони азиз, қарор дорем дар ватани азиз дар Тоҷикистон, дар улицаи Бохтар 48. инҷа ҷо аз бари парламент ёки пеши Сомонӣ клиникаи Оғозмеда кушодем. дӯстон, имрӯз дар клиника ҳозир ман шуморо медурам, ҷарроҳихонаро нишон метим. ба дили пул метонед шумо чикор кунед дӯстон, запис кунед рақам, агар ки телефона набардошта ман худам ҷавоб метим, дар WhatsApp нависед. дӯстон азиз, ин ҳам боша ҷарроҳихонаи Оғозмед ки мо сар кардем. шумо аз ҳамин навора диди, метонед занг бизанед, запис кунед. ман ҳама вақт гуфтаги мардуми Тоҷика, аз ҳоло шумо метонед запис кунед барои аксия калон рафта сода, занг бизанед, телефона ман худам ҷавоб метим. дӯстон, як чиз аз хуби ҳамин ки ҳамин Оғозмед, яъне ширкати Оғозмед, яъне врачи занҳо барои занҳо дора, мардҳо барои мардҳо. хоҳарое ки аз қош мақсади мушкилӣ доранд, аз мӯи сар хоҳарон ба дили пур метавонанд занг бизананд, қошҳоро мечаспонанд ва мардҳоро ҳамчунин риш, мӯи сар ҳамчунин дар ҳамин ширкат шуморо чикор мекунанд, ба дили пур мечаспонанд. ба он хотир ҳозир аксия рафтааст. илтимос навора панг кунед. дар шаҳри Душанбе, дар улица Бохтар 48, пеши чӣ мегӯям пайкараи Исмоили Сомонӣ, дар шаҳр, дар центри шаҳри Душанбе. ба дили пур ширкати Оғозмед дар хизмати шумо. хуб дӯстои азиз, ҳамин навора ки диди, ба дӯстат, ба ҳамкурсат, ба ҳамсинфат, роҳе ки шахсое ки кал ҳастанд, бугӯ бобоҷон Оғозмеда ба Тоҷикистон овард. агар ки риш надорӣ, хош надорӣ, мӯи сар надорӣ, навора панг, аввал ахириш парвардигор, врач ки ҳо гуфт мешавад, значит гаранти ҳаст. гаранти аввалаш парвардигор, ахириш парвардигор, баъд бобоҷон ва врачҳои Оғозмед. навора панг дӯстан, бахилӣ накун. аллоҳ нигаҳбонтон мардуми Тоҷикистон. хати шумо бобоҷон 88. ҳамкор да ҳамҷа алора хидм мекунам, приёмам хидм мекунам, ҷавобам хидм мегӯям. ассалому алейкум.